худоро бин ки олам офаридааст, зи хоки тира одам офаридааст. барои санҷиши ҳар бандаи худ ҳазорон ғуссаву ғам офаридааст. ҳеҷ вақт роҳ афтода нашав дӯстам. худованд ҳамон қадар дарду ғамит мета ки ту ба он дарду ғам тоқатпазир бошиву арзанда ба он дарду ғам бошӣ. ҳеҷ вақт дардет намета ки ту ай уҳдаи аму дард наброӣ, ай уҳдаи аму ба қавли русӣ гӯем, ай уҳдаи аму проблема биромада натонӣ. бо сабр бош, худованд ҳамеша босаброн аст. расид он рӯзе ки он қиссаи аламноки писар ва модарро пешкаши шумо гардонем. ман Шоҳрух ҳастам, админи канали Шоҳрух официал дар хизмати шумо азизон. хуб, омода бошед, сар мекунем қиссара. бо сабр, бо диққат то ба охир гӯш кунед ва фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. писар бо модар дар деҳа зиндагонӣ мекунанд. кори деҳа душворӣ. писар дилгир мешаваду рӯзе ба назди модар омада бо як асаби ғазабӣ, бо як чеҳраи ноором ба сӯи модар мегӯяд: модар, ман дилгир шудам аз кори деҳа, мехоҳам ба шаҳр рафта кор кунаму зиндагиро хубтару беҳтар кунам. модар аз ин суханҳои писар ғамгин шуда, зиқ шуда ба писар мегӯяд: писарам, ту дар шаҳр касе надорӣ, дар он ҷо рафта азоб мекашӣ. писар мегӯяд: ман мард ҳастам, як рӯз азоб кашидам, ду рӯз азоб кашидам, сеюм рӯз хуб мешавам. хуб, модар бо кулчаҳои гарм, бо дуои нек писарро омада аз автовокзал ба шаҳр гусел мекунад. писар ба шаҳр омада як рӯз, ду рӯз, як ҳафта кор намеёбад. сарсому саргардон, иҷорапулӣ надорад. писар телефонро ба фурӯш монда пули иҷорапулӣ медиҳаду зиндагии худро давом медиҳад. ту аз байн як ҳафта мегузарад, ба модар занг намезанад. модар ҳамин қадар занг мезанад, телефон хомӯш аст, телефон хомӯш аст. модар ғамгин мешаваду зиқ мешаваду ба беморӣ дучор мешавад. як беморие ҳаст ки ҳаргиз табобат нашаванда аст. ин беморӣ кадом беморӣ аст? бо сабр дӯстонам, ин беморӣ дарди фарзанд аст, фироқи дурии фарзанд аст. дуо мекунем худованд ҳамаи ғарибачаҳоро соғ саломат ба назди падару модаршон бара ва бармегардем ба мавзӯъ. баъдан модар ба бемории фарзанд гирифтор мешавад. яъне ки чӣ хел гӯем, дарду алами фарзанд модарро ба як беморӣ гирифтор мекунад ки ҳаргиз табобатшаванда нест ин беморӣ. писар аз байн 10 рӯз мегзарад, кор меёбад, пул ба даст меорад ва ба модар ҳоло ҳам занг намезанад. модар дучанд бемориаш авҷ гирифтан мегирад. писар бо рафиқони бадхоҳ, бадрафтор, шабгард ҳамроҳ шуда ба дискотекаву ба клубҳо рафта аз ёди модари меҳрубон дур мешавад. аз ғаму дарди зиёд модар боз ҳам бемориаш авҷ мегирад. писар рӯзе аз аму шабнишинӣ мегем, дискотека мегем, чӣ мегем, аз ҳамон ҷо баромада писарро мошин пахш мекунад. писар дар беморхона хоб аст ва модар боз занг мезанад, ба телефон ҷавоб намедиҳад. бине дӯстони азиз, болои як ғам ба ду ғам гирифтор шуд. ҳоло он ки модар хабар надорад аз ин дарде ки мошин писарашро пахш кардааст. модар аз ғами зиёд дигар на гап задан метавонад, на як суҳбат карда метавонад, на як чиз хӯрда метавонад. аз байн 2 рӯз мегузарад, писар дар беморхона ва модар дар хона ҷон ба ҳақ таслим мекунад. писар дар ҳолати беҳушӣ қарор дорад ва ба ҳуш меояд. мегӯяд: ба ман телефон диҳед. телефонро медиҳанд, мегӯяд: ман ба модарам занг занам. ба модараш занг мезанад, телефонро ҳамсоя мегирад, мегӯяд: модарҷон, хуб ҳастед? ҳамсоя гирёну нолон ба писарак мегӯяд: афсӯс, модаратро аз даст додем. писар аз ҷой бархеста бо як асаби ғазабӣ, бо як даҳшат ба деҳа меояд. ба сари қабри модар
модарҷон, хоки поят шавам, чаро ман ба қадри ту нарасидам. хулас қисса хеле дароз буд, мо кӯтоҳ кардем, ҷои асосиша гирифтем. ҳар коре ки бояд мо кунем дар зиндагӣ бояд кунем, дар зиндагӣ. баъде ки мурд, гуфтаи ҷаноби олии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов ки говам бикушӣ, штирам бикушӣ, ҳамаш нолай нол. фақат як ояти қуръоне ки мехонӣ, як дуое мекунӣ барои модар, барои падар, ҳамун меравад ба қабр. хулас ба қадри падару модар бирасед. Инҳо як неъмати бебаҳо ҳастанд. дӯст доред падару модарро, дӯст доред оиларо. худованд ҳаргиз мову шуморо аз падару модару аз зану фарзанд ҷудо нагардонад. ҳар куҷои дунё бошед, худ ва аҳлу оилаатонро эҳтиёт кунед. шорух будам. худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо. шабакаи интернетии Шорох Официал тақдим мекунад.